дар ин ҷо мебинед духтарони мо либосҳои миллиро ба бар намуданд, либосҳои омода намуданд ҳар кадоме барои худ ва ҳар як либос хоси минтақаи худро дорад. Либоси бадахшонӣ, либос раштонӣ, яъне либоси вилояти Суғд ва вилояти Хатлон. Мебинем ки имрӯз духтарон аз ҳар манотиқ вақте ки либоси худро ба бар мекунанд, либоси минтақаи худро ба бар мекунанд, ин гӯӣ аз сулҳу ваҳдат аст. Яъне Тоҷикистони мо ором аст ва тамоми манотиқи кишвари мо имрӯз бо ҳамин сулҳ, бо ҳамин ваҳдат, бо ҳамин истиқлолият ифтихор мекунанд ва мо мехоҳем ки доимо осмони мо соф бошад, бо дуои модарон дар Тоҷикистони мо сулҳ бошад, амонӣ бошад ва ҳамин ваҳдате ки мо 25 сол қадам зада истодаем ва дер интизораш будем, худо кунад ки ин ваҳдат пойдор бошад, абадӣ бошад ва Тоҷикистони мо анамихел чӣ хеле ҷиҳози дида истодаем гул гулшон бошад.